ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2110 саршудагӣ то Mercedes-Benz S-классае ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестад, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Daiwa ки соли бароишаш 1996 сола. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газе, объём моторш 06, коробка передач механика. нархи мошин 12500 сомония. ба рубл бигардонед 84000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Daiwa Lasetta соли бароишаш 2006 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газе, объём моторш 16, коробка передач механика. нархи мошин 35000 сомония. ба рубл бигардонед 235000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 8 моҳи дига техосмотрш мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. сеюм Nissan Maxima соли бароишаш 2002 сола. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, объём моторш 2 литра, коробка передач автоматика. нархи мошин 33000 сомония. ба рубл бигардонед 222000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошин японский аст, срочно фурӯхта мешавад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад гуфтест. састаниш зури баде. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум BMW Troika соли бароишаш 2002 сола. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газе, объём моторш 2 литра, коробка передач автоматика. нархи мошин 58000 сомония. ба рубл бигардонед 390000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. панҷум Motorola соли бароишаш 2020 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём кубаш 150 мебошад. нархаш 12000 сомония. ба рубл бигардонед 80000 рубл мешавад. Motorola ҳамаи ҷош 100% мебошад. 600 килограмм борро мевардорад. дар ҳолати қувваи барқаш пра бошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Opel Astra J соли бароишаш 1999 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, объём моторш 16,
коробка передач механика, нархи мошин 34000 сомония, ба рубл бигардонед 228000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон ҷои задагӣ пусидагиам надорад. д электропакет дорад, мотори 1.6 простой мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, дайво матиз. соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвори бензин газе, объём мотораш 0.4 литрай. коробка передач механика, нархи мошин 20000 сомония, ба рубл бигардонед 134000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтесад, аккумулятораш нав кардагия, техас мотораш то моҳи августай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, ваз 2110. соли бароишаш 2007. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8. коробка передач механикай, нархи мошин 23000 сомония, ба рубл бигардонед 154000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. аккумулятораш айлада приорай, задни камера дорад и боз телевизор дорад. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нуҳум, Mercedes-Benz S-Class. соли бароишаш 1996 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи восеъ. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8. коробка передач механика, нархи мошин 39000 сомония, ба рубл бигардонед 262000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагиам надорад. 5 моҳи дига сурок дорад. ҳуҷҷатош расход надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra, ки дар кузови универсал қарор дорад. соли бароишаш 1999 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6. коробка передач механика, нархи мошин 40000 сомония, ба рубл бигардонед 269000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. гази евро 4 дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшии дигар. 11. Mercedes-Benz S-Class. соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 2.8. коробка передач автоматика, нархи мошин 63000 сомония. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. танировкаш то 2021 солай. кондисионер, кожни салон американка мебошад. боз агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед.
12. Daivo Leganza соли барояшаш 1997 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.8 аст. коробка передач механика. нархи мошин 10500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 70000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан. мошин сроч нафурӯхта мешавад, ягон камбудӣ надорад гуфтесад. нав документош тамом шудагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед. моро ҳамин хел ҳамроҳӣ кунед.